дуконҳои камодам, тоҷирони камташвиш. ин аст саҳнаи дуконҳои тухмфурӯшӣ дар бозорҳои Тоҷикистон, ки пас аз гароншавии нархи тухм иттифоқ афтодааст. тоҷирон аз кам шудани муштарӣ шикоят мекунанд. харидорон аз болоравии бесобиқаи нархи тухми мурғ 35, 33, 40 буд, то 40, баланд 40 сум буд. А ҳозир 45, 48 то 50 боло шуда. баъде ки хаш шумораш кам вай камтар, харидориш камтар шуда нисбат ба пештара. гарон шудани нархи тухми мурғ харидоронро маҷбур кардааст хариди ин ғизои даргузашта дастрас ва ниёзи аввалияро камтар кунанд. 15 та мегирем, 10 та мегирем мехебад. қимат кашид намегирем, 10 та ягон дар кор шид хай мақсад мегирем. чем тиха гирифта на гӯш гирем вай хубтар аст. тиха камака қимат авихе. тоҷирон гарон шудани нархи тухмро дар кам шудани саршумори мурғ ном мебаранд. он ҳам бо сабаби талаф шудани мурғ. гуфтам вирус омада. мо якумш ки ҳами чуҷаи зарин мисол аксарияти клиентои мо чуҷаи зарин мегирифтан. ҳами фабрикаи хеле калон, ҳаму фабрика полиси хеле мурғош ҳами 70% меган мурда уже. масъулони корхонаҳои паррандапарварӣ талаф шудани шумораи бузурги мурғро рад мекунанд. сабаби гарон шудани нархи тухмро ба гарон шудани ғизои воридотии мурғ ва маводи таркиби ғизо рабт медиҳанд, вале то кадом андоза афзоиши ёфтани хӯроки мурғро дақиқ намегӯянд. вазорати кишоварзии Тоҷикистон аз афзоиши бесобиқаи истеҳсоли тухм хабар медиҳад. дар 9 моҳ соли ҷорӣ зиёда аз 11 миллион саршумори парранда мавҷуд аст ва истеҳсоли тухм бошад 902 миллион 728 ҳазор дона аст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта истеҳсоли тухм 152 миллион 126 ҳазор дона зиёд мебошад. тоҷикистон дар соли ҷорӣ бештар аз 16 миллион дона тухми ғизоӣ ба Афғонистон ва наздики 3 миллион дона тухми чӯҷабарорӣ ба Узбекистон содир кардааст. дар Тоҷикистон 215 корхонаи парвариши парранда фаъол аст, ки аз он 102 корхона ба истеҳсоли тухми ғизоӣ машғул аст.